рӯзе ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ҷабраил дар бораи дузах пурсон шуданд. ҷабраил алайҳиссалам гуфт: дузахи аввалин, ки номаш ҳовия аст, аз оташ офарида шудааст. калонияш 5000 сандуқ, дар ҳар сандуқ ҳар хел азоб аст. агар аз он дузах сурохе ба мисли сӯзан кушода шавад, барои сӯзондани ин дунё бас аст. ин дузах барои бенамозон, рӯза надоштагон, аҳкоми шариатро ба ҷо наовардагон аст. дузахи дуввум лаззо ном дошта, аз ғазаби Аллоҳ офарида шудааст. ин дузах 400 сола роҳ аст. ин дузах пур аз ҷинну каждум буда, агар заҳри он ба одам таъсир кунад, дардаш то қиёмат пас нахоҳад шуд. ва агар заррае ба ин дунё афтад, ҳеҷ ҷунбандае нахоҳад монд. ин дузах макони такаббурон, золимон, дилозорони ятиму фақиру бечорагон, подшоҳону муфтию қозиёни беадолат мебошад. дузахи сеюмин сақар ном дорад. андарунаш 3000 чоҳ пур аз наҷосат ва риму хун аст. агар порае аз он наҷосат ба ин дунё афтад, аз бӯи он ҳеҷ ҷонзоде зинда нахоҳад монд. ин дузах макони сарватмандони закот надода, ба беваву ятимон, хайру эҳсон накардагон, ба шаробу фаҳш машғул будагон аст. дузахи чорумро саир мегӯянд. дар он 1000 шаҳр пур аз ях мебошад. аз он ях заррае ба ин дунё афтад, аз хунукияш ҳеҷ ҷонзоде зинда нахоҳад монд. ин дузах ҷои одамоне, ки ба зурӣ моли касонро гирифта, иморату мадраса, масҷид сохта бошанд, дар ҳаққи фақиру ятимон зулму хиёнат карда бошанд. дузахи панҷумро ҷаҳаннам мегӯянд, ки калонияш 1000 сола роҳ буда, дар ин дузах 70 000 қисм шамол аст. агар сурохе баробари сурохии сӯзан аз он ҷо кушода гардад, тамоми ҷонзоди рӯи дунёро ба бод мебарад. аммо мисли дигар дузахҳо, ин дузах низ бо сарпӯш маҳкам аст. дузахи шашум сиҷин буда, калонияш 1000 сола роҳ аст. ҳама ҷояш торику пур аз мор аст. агар ба ин дунё яке аз ин морҳо ояд, аз ҳайбаташ ҳама чиз нобуд шавад. ва агар заррае аз он торикӣ ба ин дунё ояд, тамоми олам торик мегардад. ин дузах макони касоне, ки намоз мехонанду рӯза намегиранд, ё рӯза мегиранду намоз намехонанд, қиморбозӣ ё корҳои шаръию хилофӣ мекунанд. ва дузахи ҳафтумро ҳутамма гӯянд, ки калонияш 9000 сола роҳ буда, гармияш аз ҳама дузахҳо гармтар ва азобу уқубатҳояш 1000 ҳисса сахттар мебошад. ин дузах макони онон аст, ки ба амонат хиёнат мекунанд, зану шавҳаре, ки якдигарро ҳурмат намекунанд, хиёнат мекунанд, бо якдигар ҳангоми ҳайзу нифос алоқаи ҷинсӣ мекунанд, ва он заноне, ки дар назди номаҳрамон беҳиҷобӣ мекунанд, он касоне, ки молашонро ба ҳаром сарф мекунанд ва бо бенамозон, шаробхӯрон ҳамсӯҳбат мешаванд, маконашон мебошад. ин дузахро Аллоҳи таборак ва таоло аз ғазабаш офаридааст. бародар ва хоҳари азизам, ҳанӯз ҳам пайи гуноҳ меравӣ? 1 сол гуноҳ, 2 сол гуноҳ, 5 сол гуноҳ, 10 сол гуноҳ. оё ҳанӯз ҳам даст намебардорӣ? оё наметарсӣ, ки яке аз ин 7 дузах макони ту бошад?
бародарон ва хоҳаронам, ҳеҷ вақт аз намоз ва рӯза даст накашед.